ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТJ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хонаҳои нав қабул кардем ки пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки баъри шумо рекламаҳои хуб аста. агар шумо дар охири хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранбуда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навраста хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, ҳаста аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи Фархор, Данғара ва территорияи Рӯдакӣ, территорияи Хуҷанд, Ваҳдат, Ҳисор, боз территорияи Душанбе, сета квартира ва хонаҳои заминиам ҳаста. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва аз каҷое ки ба шумо чӣ хел хона ки лозима дар комментари нависем, мо пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонӣ. навор расал мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кӯлоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дига хеле дига компаниё территорияи Кӯлоб ва дига территория намераванд. дӯстони азиз, дута шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам доранд ки метавонанд ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Ака Ёқуб компания боварӣ аст. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Савхози Файзалӣ Дда. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсул дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки якта калидор, якта аловхона, як ошхона, як баня, чойлуби ангур, гидаш маҳкам, обсвет ва хонаҳо ремонт доранд. бо инчунин мебелошро мегӯяд қатиш места. мебелош мегӯяд қатиш места, обсвет, калидор, аловхона, ошхона, баня дорад. ҳамаш 100% мегӯяд шаҳри Бохтар, Савхози Дуюм Адлини. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 230 мегӯяд бо агар конкретна харидор боша арзон мекунад. хонаҳо ремонт кардаги аст бо мебелош қатиш меистад. якум рақамош рақамои мегафон ахир 37 кор мекунад ва дуюмаш инашам мегафон аст ки ҳардушон 24 соат кор мекунанд. шахсоне ки мехарид ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан, ин ҳамин рақамода занг занед шумо да фаҳмода метиҳед, нашуд сумош бо муомила мекунед. ҷош ҷои хуба мега омада мега хонара аз пеш бинен ва мақсад ки муомила мекунад. дӯстони азиз, метавонем ки занг занем. хоб кадоми дагар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин барои фурӯхтан, барои реклама бошанд, маромад роӣ кунем, мо рекламаш мекунем ва лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред навори моро падилсаш кунед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Неймон Розиқ, посёлкаи Наврӯз гуфтага аст. аз бозори марказӣ мега тақрибан 2 километр мега роҳ аст. наздики мошинбозор, ҷош ҷои беҳтарин, замини ҳамвор, фундаментош рехтагӣ. 5 сотиқ замин маҳсул дорад ки фундаментои гидаш полни худ рехтага аст. дӯстони азиз, ва қатиш бо камтар аз сохтмониам хеле маҳсулотҳои сохтмониам дорад. санг пангам хечо дорад, обсвечам аст, гидашда одамо ҳама зиндагӣ доранд. шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, Обшин, ҷамоати Неймон Розиқ мешавад, наздикии мошинбозор. ҷош ҷои беҳтари замини ҳамвор 5 сотиқ метавонед ки хонара бардорен. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. документош мега 100% уже деволои мақсад гирдша уже бардоштасане ки уже гирдаш гӯё маҳкам аст. хоб шахсоне ки мегирам мега агар харидори аниқ боша мега муомила мекунем. якта мегафон аст ки 24 соат кор мекунад ва ҳамин рақамошро да WhatsApp ҳама чӣ имо пайваст доранд. метавонед ки дар ҳамин рақамошро занг занед, бо муомила дорад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар шаҳрбори Навда. ноҳияи Данғара шаҳрбори
навда қарор дорад. Хона ҳамаш бо гӯшти пухта. 8 сотиқ замин маҳсул дорад ки дудар хона кардаги аст ки бо калидор банияш кати бо чӯи хали полша полшам тахто шудадаги аст. Мақсад хона проектои нав бо гӯшти пухта ҳамаш 100%. خب پادوال دارد گیدش محکم مکتب دارم میگه مکتب در پیش خونه نزدیک از روی کلام میگه از لبی روی کلام میگه همگی تو خونه را 80 متر میگه راه است اینا ای دوری مشکل نه براش نشون میتونه که چخیل نزدیک هم است یا نزدیکش در مغازه خونه و هم آدمو زندگی دارن جوی خوبه دستروش نمیگد فروخته میشد با نرخ 100,000 سومانی که با معامله دارد همین خودش همین رسخود کرده شد چون همین 100,000 سومانی بدرون нархаш бениҳоят арзон аст. 8 сотиқ замин, 2 дархона, коробка аст. Хай фақат шикатур монтаж, баъзе корош мондаги аст. Нархша мега сатай муомила меган срочная. Хоб ин ами рақамҳои мегафони соҳибшуна шахсоне ки мегирем ай ами рақамҳо метавонем маълумотҳои пурша гирем бо мегад арзон мекунем срочна пул дар кора бам хотир арзон фурӯхтесай. Метавонем ки бо зангзани саволҳои худона теша нашод сумуш арзон меша. Лайкора фаромӯш накунем ва навора подлисаш кунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ кӯчаи Гаравзавод поёни Корвонда. Духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад доми 4 ошинаи 42 квадрати метр. Об свет ҳаст ҳоҷатхона ошхона бания кухни. Ремонтҳои хона мегад люкс ремонтҳош замонавӣ аст дар дуруни квартира термикс خب спальный гарнитур кухни гарнитур ҳастай медори зиндагӣ мекунӣ. Квартира мегад беҳтарин ҳолат дар ҳама шароитош тайёрай. Нархи квартира мегад 268,500 сомонӣ. Ҳамин нарха соҳиб шуд монда бо камтар мегад муомила мекунем. 268,500 сомонӣ ҳам хел нархоша монда дӯстони азиз. Хоб шахсоне ки мегирад мега омада аз пеш бирем муомила мекунад рақамошон билайнай. 268,500 сомонӣ хай бо худтон занг зада муомила кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар наздикии Ҳоҷи Шариф гуфтаги аст соҳибуш. шаҳри Бухтар назди Ҳоҷи Шариф. хай бо маълумотҳои пурраша мегирем. 5 сотиқ замин мақсуд аст ки седар хона кардаги хонаҳои бараки мақсад ки нав хай камтар бо мақсад рангбор мумкин кунеша. Якта бания, якта ҳоҷатхона, якта кухни, як аловхона дорад гирда атрофаша мегад маҳкамай. Агар ягон квартира боша мега алиш мекунем. хона шаҳри Бухта наздики Ҳоҷи Шариф. Седар хона мегад бо ғишти пухта кати мегад кадаги астай. Ҳамин хона бо ғишти пухта. нархша мегад 260 мегирем бо муомила мешава вай дар рақамошо рақамҳои вавилон аст кор мекунам метавонем занг занем. 5 сотиқ замин седар хона шаҳри Бухтар 260 нархаш бо муомила доштаи марама. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Карими Исмоил гуфтаги аст яъне ки тарафи эскагузор ҳамин хел маълумотҳо аст. шаҳри Ваҳдат деҳаи эстигузор ҳамин хел маълумотҳо насоси д обшим ҳамин хел маълумотҳо. 6 сотиқ замин мақсуд аст ки дудар хона кардаги бадрон ки хоб хона мегад мақсад ки гирд атрофаш полни худ маҳкам аст. хоб дарушда мегад бания ва кухни дорад. хай хона чӣ хел гирсед нем хали аст нем хали дар наво чӣ хел нем хали хонай нархш мега 155 та муомила дорад. 155 та медори зиндагӣ мекунӣ бо дарахтҳои мевадиҳандам дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуна шахсоне ки мегирем бо занг зада ай соҳибашон маълумоти пурраша гирем фақат лайкора занем фаромӯш накунем ва навора полисаш кунем. шумо дамгарам хай реклама боша маромад рӯй кунем ва дар видеои оянда хона замин мошина рекламаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи Гипразем ва яъни Гарадок. ҳамин хел маълумотҳо аст ягон мондагиша ай соҳибаш мегирем. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 50 квадрати метр бо свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кухни дорад. хоб хонаҳо мегад алоҳидаи об свет мега ҳаст термикс дорад. ҳуҷҷатҳои квартира мега 100% техпаспорт ҳамачи аст. хона мегад навастройка дом одамо зиндагӣ доранд. хай духонага якум ошина мегад дар
доми 3 этажа астай, хай бо иша айни қадам мегирен. нархаш мегӯяд 260 бо муомила мешавад ва рақамошо рақамҳои мегафон аст. Шахсоне ки аз Душанбе квартира халки бошен, аз Гипразено марҳамат ба шумо вариантҳои хуб. Хона тайёр 260 бо муомила дорад. Омада мега аз пеш бина мега дар махултон шед бо муомила мекунем. Марҳамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки бояд тайгаи шаҳри ваҳдат дар пеши молбозор гуфтага астае соҳиби шаҳри ваҳдат болои молбозор. ҳамагӣ мегӯяд 3 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагия бадрон ки якта калидорча хобхона хайги дошта одамо зиндагӣ дора хона коробкае ки мақсад ки метавонем ки сохтмони давлиша хитон кунем. документоша мегӯяд даното кадам метиҳем мегӯяд ҳамаша 100% мегӯяд мақсад срочно пул дар кор нархаша мегӯяд 53000 сомонӣ хай бо муомила мекунад ягон сум. шаҳри ваҳдат болои молбозор. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафон аст. шахсоне ки мегирем бо занг зада маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат лайкора фаромӯш накунед, навора подлисаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо, яъне ки маркази шаҳр мешавад, доми кирпични. сехонага квартира астае ки дар якум ошӯна қарор дорад, яъне ки нагуфтанд ки чанд квадрат дорад, яъне ки квадратша нафаҳмиданд. сехонага мегӯяд якум ошӯна. нархаш мегӯяд 241000 сомонӣ астае. бо арзон мешавад ва ё ки ба ягон мошинои сабукравӣ Тойота ё ки ба ягон Хундай алиш мекунем. болоиш мега мақсад ки сумтиен. ягон мошинои Тойота ё ки Хундай алиш мекунем. агар кадом ки сум катем нархаш мега 241000 сомонӣ астае. муомила дорад аз шаҳри Бухтар, сехонага квартира. хайна ремонтош ин аз суратҳои дурунии хона. шахсоне ки агар маҳқуқ карда бошед рақамошон аста TCL кор мекунад, метавонем бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо агарам хай рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат рой кунем, рекламаш мекунем. лайкора фаромӯш накунед гузорӣ аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира дар кор астае нависаи пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздикии мошинбозор гуфтага астае соҳибуш. ҳамагӣ 2/4 сотиқ мегӯяд замин астае, қариб 2.5 сотиқ замин. 3 дар хонача дорад мегӯяд мақсад шикатур монтаж кардагӣ астае. хона опшин тайёра барои зиндагӣ обсвечам астае назди бошибозор. хона мегӯяд бо ғишти лоикатия ҳамаш тайёр медоре зиндагӣ мекунад. дар тезаҳош астае шикатур пукатур сиашка кадагӣ тайёр астае. хоб нархи хона мега 180 тай бо муомила мекунем ва рақамошо дар поини видео аст. шахсоне ки агарам хеле хонаи арзон ки мехарем бо мегӯяд омада бинен арзонтар кадам метиҳем. шаҳри Душанбе насти мошинбозор 180 та савдо дорад. марҳамат. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати Ғалаба гуфтага аст деҳаи Нурмат Сафаров. яъне ҳамин хел маълумото 8 сотиқ замин маҳсул астае ки 3 дар хона кардага хонаи коробка, хонаи лояи барадунухай, замини ҳамвор. 8 сотиқ замин 3 дар хона дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Ғалаба, деҳаи Нурмат Сафаров. хона мегӯяд сертификат дорад, хона коробка аст, гирди ванашта одамо зиндагӣ дорам. 3 дар хона мегӯяд мақсад якта калидор 4/5 бания дар дурушае. торои калона мегӯяд ҳамагӣ 600 метр роҳ астае. хайна рақамошо дар мегафон кор мекунад. шахсоне ки мегирем бо марҳамат занг зада бо нархша пурсен. нархш мегӯяд 60 тай бо арзон мекунем, бо ина мақсад арзонтар мекунад, бо аниқ қадар гирем. марҳамат. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак дда. 2 сотиқ замин маҳсул астае ки 3 дар хона кардагӣ астае ки обсвет астае. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухнӣ дорад. хоб маршрути 45 мега ба наздикии хона мегӯяд мегузара обсветчам ҳастае. 2 сотиқ замин 3 дар хона хайм сурат доштае мо ба шумо пешкаш кардем. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак да обшин. нархи хона мегӯяд 220000 сомонӣ астае бо муомила дорад. 220000 сомонӣ савдош мегӯяд дар назди хона. рақамошон астае марҳамат занг занед. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ.
боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар территорияи ноҳияи Ашт ҳастад ки участкаи Бахмале гуфтага ҳастад соҳибаш. ноҳияи Ашт мақсад ки ҷамоати Бахмале. бештар маълумот аз соҳибашон. 6 сотиқ замин мақсад ҳастад ки замини ҳамвор ҳастад ки фундаментҳои бараш рехтага ҳастад. нархш мега 29000 сомонӣ бо арзон мешавад ё ки ба ягон мошино кати алиш лабо ин мошини кати алиш мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафоншон аз шахсоне ки мегирем бо занг зада мақсад ки маълумотҳои пурса документҳош мега 100%. агар ягон мошин боша мега алиш мекунем 29000 сомонӣ рақамҳошон мегафон. ин буд навори имрӯза то видео.